ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Ба Муин Ғафуров рақиб ва саҳнаи муҳорибаашро гуфтанд ва худи Муин ин муҳорибаашро расман эълон кард. Акнун варзигари тоҷик Муин Ғафуров бо рекорди 26 зидди варзигар аз Полша Яқуб Виклач бо рекорди 73 рӯзи 8 феврал дар турнири UFC Fight Night вомехӯрад. Ҳозир бошад каме маълумот оиди рақиб. Яқуб Виклач ҷангори 29-сола буда дар вазни 61 кг баромад мекунад ва рекорди касбии ӯ аз 17 ғалаба ва 3 бохт иборат аст. Аз ин 17 ғалаба 10 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 7 ғалабаи дигар бо қарори доваро дорад. Аз бохтҳо бошад 2 бохт бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 1 бохти дигар бо тариқи сабмишн. Чӣ гуна ки фаҳмидед дӯстон, Виклач греплери хуб буда дар замин хатарнок аст. Барои ӯ муҳориба зидди Муин Ғафуров дуюм муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. Дар якум муҳорибаи худ ӯ рақиби сахт Патчи Миксро шикаст дода буд. Акнун рӯзи 8 феврал ӯро муҳориба зидди Муин Ғафуров интизор аст ки мо ба Муин омодагиҳои хуби беосеб ва ғалаба орзумандем. Ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Шаби гузашта чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия, Ислам Махачев, Ҳабиб Нурмагомедов ва Арман Царукянро пас зада чунин суханҳо гуфт: тарафи сахтӣ ман гӯштин дар замин аст, аммо вақтҳои охир ман ҳамчун факт онро қабул кардам ки ин чизе нест ки мухлисон дидан мехоҳанд. Лекин шояд дар муҳориба зидди Ислам мухлисон ин чизро дидан хоҳанд. Барои ҳамин дар муҳориба зидди Ислам ман дар стойка бартарӣ доштан мехоҳам. 3 ё 4 зарбаи дақиқ ва вазнини худро ба ҳадаф расонда, баъд дар назди чашмони Ҳабиб ӯро бо тариқи усул шикаст додан мехоҳам. Ва агар ки Ҳабиб дар ин кор дахолат кардан хоҳад, пас ман бо шодӣ сари ӯро низ мешиканам, гуфтааст Топурия. Арман бошад, пас Арман имконият дошт ки барои камарбанд ҷангад ва ӯ отказ кард. Баъди чунин қарор ӯ бояд ки тавпӯшаки худро иваз кунад. Медонед ӯ чиро намефаҳмад? Барои пешравии ӯ одамон пули калон сарф мекунанд ва вақте ту мебинӣ ки киро дастгирӣ карда истодаӣ, дар ки пул сарф карда истодаӣ ва ба ту чунин ҷавоб медиҳад, пас савол, ту боз ӯро дастгирӣ мекунӣ? Маҳз ана ҳамин корро UFC карданд. Онҳо нишаста қарор бароварданд ва гуфтанд ки Арман барои ҳамин Арман гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, Арман бетараф намонд ва ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ту мегӯӣ ки аз ҷангҳо танаффус мегирӣ то ин ки проблемаҳои оилавиятро ҳал кунӣ. Лекин ман дида истодам ки ту вақти холии бисёр дорӣ то ин ки ин қадар интервю диҳӣ. Шармандаи Эл Паноча, навиштааст Царукян. Ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки Топурия бо ҳамсари худ бояд ҷидо шаванд ва Илия хабар дод ки ҳамсараш ӯро шантаж карда истодааст то ин ки аз ӯ пули калон гирад. Аз ҳамин сабаб онҳоро суд интизор аст ва барои ҳамин Илия ҳозир баромад карда наметавонад. Лекин чӣ гуна ки мебинем барои интервю додан ва пас задани дигарон вақт дорад ва Арман маҳз ҳамин чизро ба қайд гирифт. Ва рақиби охирони Царукян Дэн Хукер боварӣ дорад ки Илия Топурия аз муҳориба зидди Арман Царукян гурехта истодааст. Ман фикр мекунам сабабе ҳаст ки Илия Топурия ба октагон зидди Арман Царукян баромадан намехоҳад. Ба назари ман Арман проблемаи калон аст ва ҳамаи ҷангварони вазни сабук аз муҳориба зидди ӯ гурехта истодаанд. Илия Топурия танаффус гирифт. Апеди Пимблет ва Ҷастин Гейҷи бошанд зидди Арман ҷангидан намехоҳанд. Барои ҳамин зидди якдигар меҷанганд. Дар натиҷа Арман берақиб ва бемуҳориба монд, гуфтааст Хукер. Дӯстон, ба фикри шахсии шумо Илия Топурия аз муҳориба зидди Арман гурехта истодааст ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.